Аз тақдимоти Элион Медиа. Ё песано. Сурат шур бигир бор. О, девонагӣ, харӣ, ҳайвонӣ. И ҳама хемиёи ту. Бай кайда тиёр меша? Ира аки айхту завист мекунад, соли дига биё. Адак тиёр ку ба миё мегирам. Фаҳмиди пага да миё мегирам. Э, кира сурат бигирим, э? Суратгирако суратон бигиро. Ана, ҳамаи суратгиракора сурат гирифтем. Бо кира биё афтем пеши арча бирем ку. Он дута Лайливу Маҷнун на сурат гирад, дурӯғ кунед, кисошона так так так. Салом алейкум. Сози ака. Салом, салом, Ҳазрат, мегӯм дар ҷо акун? О, хак соли нав хак тамошо омадем. Пеши бобои Сомонӣ омадем. А, мара нашинохте ки ман хитам нашинохтам ака, мегӯм сурат бинета чӣ хела? Охир ҳам телефономон баромадага селфи мекунем, сурат мегирем ака. Меша ин сурат, сурати зур мегирад. Ха профессионал гирифта метавонӣ ака, профессионал фул HD. Ой, объектив ҳама телефони мада зур мегирад охи. О, як сурат бигирем зана. Э, бо ман медонӣ чӣ қадар суратҳо мегирем? Суратҳои неми ҳама суратҳои хали профессионални хали наку. Ман суратҳои чиста маймунӣ мегирам. Чӣ? Маймунӣ. Девонаи сурати маймунӣ. Бесоли дакҷо меси? Ҳа, та ҳамону духтара дар Инстаграму дар Фейсбукҳои хеле куду хеле кам мегӯяд. Ҳамои маймунӣ. Фарқия дора, фарқия дора сурати ма. Сурати маймунӣ. Э, додар, ту беақли ма одама маймун мегӣ. Ту дигар кор надорӣ, э, додар. Э, одам. Сурати маймунӣ мегирам, маймунӣ. Э, бародар, мо ту дар маймун ҳамиҷа маймунӣ мегӣ. Э, э, ҳурмат кар, ту нахоҳ дар пеши янгата одама маймун бигӣ. Ту дигар кор надорӣ одаморо маймун мегӣ. Бе, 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 ҳамин ором ша. Ором Ман туро омам. маймун нагуфтам. Ман сурати маймунӣ гуфтам.